эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон зимни мулоқот бо зиёёни кишвар рӯзи 20 март санъати театру киноро ба шиддат танқид карда гуфтааст ки театру киноҳои имрӯз ба завқи тамошобин мувофиқ нест. эмомалӣ раҳмон гуфтааст ҳарчанд дар 5 соли гузашта дар театрҳои кишвар 172 асар ба саҳна гузошта шудааст, вале онҳо талаботи тамошобинонро қонеъ карда наметавонанд. ба қавли раиси ҷумҳури тоҷикистон баъзе намоишномаҳо аз рӯзгори мардум дуранд ва тамошобинон онҳоро хуб қабул карда наметавонанд. худи ҳунармандон ҳам эътироф мекунанд ки аксари саҳнаҳои филму намоишномаҳо якранг аст. тарзи шӯхӣ ки ҳамун чордеволие ки дорем боз дар харяка савор асту ҳамина фақат не бо филмҳои хубтар сохтан дар кор. ду ҷавони ошиқ аст, хушбахт аст, масалан он проблемаҳое ки ҳаст онҳо ҳал мекунанд. яъне бештар бояд қавӣ филмнома бошад ё асари саҳнавӣ бошад аз мадди назари шӯрои бадеӣ на як бору ду бор гузараду ки он вақт он ки таздиқ шуд хуб шуд он вақт метавонад коргардон роҳат бошад. раиси ҷумҳури тоҷикистон аз эълон шудани соли 2017 ҳамчун соли ҷавонон ёд кард ва аз зиёён хостааст барои ин қишри ҷомеа роҳ кушоянд. боз чӣ хел ба роҳ мондани корҳое ки ба ояндаи мо дахл дорад, пешравиҳои фарҳангӣ, пешравиҳои илма гуфтан, дастгирие ки ҷавоное бояд имрӯз дастгирӣ кунем, бахилӣ накунем гуфтан, роҳ тем ба ҷавоно. бисёр як суҳбати бисёр пурмуҳтаво шуд. ҳамасола зиёёни тоҷикистонро барои он танқид мекунанд ки дар мулоқоти рӯбарӯи мушкилоти ҷомеаро бо президент матраҳ намекунанд. коршиносон мегӯянд аҳли зиё аз ин фурсат истифода намебаранд, балки ба мадҳу сано мегузаранд. мулоқоти имсола ҳам мисли солҳои гузашта будааст. ҳозир мо чира масалан дар ҷаҳон бурда нишон медиҳем намунаи беҳтарин чӣ дорем? чӣ дидем инҷа? нест. кор дар пеш аст. ин барои ояндабинӣ аст. ояндабинӣ дар айни замон оли чизе надорем ки мо аз ҳад зиёд аз худ мерафта бошем. надорем. мулоқоти президенти тоҷикистон бо зиёёну донишмандони тоҷик бахшида ба ҷашни наврӯз дар кохи наврӯзи пойтахт баргузор шуд ва дар он тахминан 200 намояндаи аҳли зиё иштирок карданд. шумораи меҳмонони ин нишаст назар ба солҳои гузашта 2 баробар камтар буд ва он бидуни ҳузури хабарнигорони расонаҳои мустақил сурат гирифт. шодмон ятим, мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.